салом алейкум дӯстони азиз, созаи назани саломатиё хубай духтарако пеши Сабоҳат омадем. Бисёр пурсида буданд ки Сабоҳат кай бори нав мебиёра. Марҳамат, ина бораи новинка овардаган ипекои фасон, итальянкои хушрӯ. Ҳозир якта ба якта нишон метем. Хоҳишмандо метавонен биёен айпеш бинен. Иҷа бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 5 қатораи. Марҳамат хоҳишмандо, ина иша бинен. ипекои новинка оварда нархошон 300 сомон 5 та расветка дора качествои нағзаш. Ира бинен чӣ хушрӯча. Ҳозир дар рафти навор бо ипекои гулдорша нишон метем. Ҳамаи ҳаминора худашовард бори нав. Касе ки оптови мегира бо арзон мешава, касе дона мегира 300 сомон. Хулас бо нависен катишон ҳам суҳбат шавед, нархҳо бо арзонтар мешаванд. Ира бинен чӣ хушрӯан. Ҳамино ҳамаш 300 сомон. Ина ипеки гулдора бинен духтарако. Чӣ фасона ина ҳам сабзаш, ҳам иш. Ина марҳамат духтаро 300 сомони. Сангчош ҳамаш тозаяй, пурра сангзадагияй. Диден чӣ хушрӯча. Баъдан ина сабзе ки нишон додестиян ай хичам аст диден фасон 5 та расветка доштаай. Дигар расветкаоша метавонед нависен, суратошона мепартоянд. Мана бинен тамошобинони азиз, инаи моделиш бошад акция шидагия 250 сомони беҳад хушрӯаи модел. Марҳамат, акция кардагиян 250 сомон 5 та расветка доштаай. Ина пушидагишона маями 250 сомонаяй. Мана бинен чӣ хушрӯчаанд ҳамаш. Ана бо ҳозир як модели дигар ҳаст ва 300 сомоная. Модели дигаришам нишон тиен. Иноне нав нишон доден ко инаи модел духтарако 300 сомон. Ишам бори нав. ҳатман биёен айпеш бо худтон тамошо кунен. Сангчоошон ҳамаш сангои тоза, беҳад хушрӯ, размерои калон. Материалаш оригинал духтарако. Марҳамат, биёен бо худтон бинен. Ба духтаро итальянка мепурсиден. Ина бинен чӣ хел итальянкои хушрӯ омадагай. Духтаги тайёр 250 сомон. Аҷоиб гулош фасонай духтарако. Баъд худтон медонен ки ин материал чӣ хел материали бароҳатай. Мана бинен ҳама гулош фасон евростил. Духчам духти аҷоибот фасонак. Аз инам метавонен ки дархост кунен. Ҳам дона дора, ҳам оптом дора. Размеро ҳамаш ҳаста. Чӣ размере дар кораитона духтарако. Марҳамат, нависен оптовишам беҳад хушрӯ арзон мешава. Биёену гирен. Ана баъд болопӯш овардагияй. Бинен чанд та расветка болопӯшои хушрӯ. Беҳад фасонаги чанд сомай пушдаги хитон? 350 сомон. Сангчоошон хамелеон оригинал. Баъдан ин моделиш ҳастай шарфдор. 350 сомон. Аз ин расветкаҳои беҳад фасон дора. Инаи моделора духтарако метавонен ки ҳамчун болопӯш пушен. Баъд ҳамчун ваям куртабарина мешава ки ба ҳазур пушен. Бинен чӣ хушрӯ. Мана аҷоибот. Ёшам 350 сомон, шарфдорошам 350 сомон. Мана 350 сомон расветка бисёр дора. Шумо метавонед нависен, бо суратошон мепартоян, интихоб кунен. Ана ҳастай инчунин дар ана ин ваё дар ҷои Сабоҳат анамхе болопӯшо. Оригиналоша 180 сомон. Расветка аз инам бисёрай. Нависен, суратоша мепартоя, интихоб кунен. Ина марҳамат, интихоби хеле зиёди болопӯшҳо дар ҷои Сабоҳат. Баъд медонен духтаро нигоҳ кунен чӣ хел куртои фасон овардагай. Ваё чанд сомон? Ваё чанд сомон? 200 сомони. 200 сомони куртои итпӯшак, туй пӯшакои хушрӯ овардагай. Ҳозир мепӯшанд бо нишон метиҳем ки дар тана чӣ хел меиста. Ина як бор нуқтаи савдошона пурра нишон тиҳем ки шумо ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана бинен дувойкои хушрӯ, мана куртои фасон, ҳама чӣ ҳаст. Ба духтарако инаи новинка омадагияй. Пашифи Дубай беҳад хушрӯ. Сангчоошон мустаҳкам задагияй. Баъд инахе бинен чӣ хел зич хушрӯай. Нархшон 200 сомон. Беҳтарин расветкаҳо ҳастай. Мана 7 та расветка доранд. Ина ранги ярам оригиналои 1000 сомона Дубай. Хулас ҳамаи ҳамино 200 сомон. Ана баъд ҳастай наву навистагиё диден. Ваёям 200 сомон. Инаи моделошам 200 сомон. Паплино ино ҳамаш белмандояй. ҳичи намешава духтарако. Ина аз пеш бо нишон тиҳимтона чӣ хел паплини ғавси хушрӯаи белмандо ки шушта мепӯшен. Мана боварӣ дорум ки маъқултон меша духтаро. Бо биёен айпеш. Баъд инчунин распродажа дора. Ҳозир дар охир бо мефаҳмонем. Бинен.
най боло пуша духтаро дар хотир дошта бошед. Турецкишама шумода нишон дода будам. Ҳозир нигоҳ кунед пашрифи Турция биромадай. Беҳад хушрӯ сабукак гирбишинай дар тобистон аз болои куртоатон мепӯшен 180 сомон. Дигар асветкоша метавонед нависенша суратоша мепартоя интихоб кунед. Ана бадене куртоу новинкай оригиналан 250 сомон. Оптовиам доранд духтаро. Оптовиш ино беҳад нархи хубанд. Марамат нависен бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. 5 та расветка доштаи диден. Аҷоибак размеро ҳамаш ҳастая. Чӣ размери дар кораитона духтарако пеши сабоҳат биёен. Инам хет куртои фасон болопӯшои хушрӯ дора. Ина баъд куртои 150 сомаша бинен. Стойка воротник ҳозир стойка воротник ҳама присидестай. Пеш сабоҳат биёен стойка воротникои хушрӯи арзон овардай. 150 сомон. Материалошам хушрӯвай гилои ипекан. Диден материалош аҷоиб мулоимакан. И санга бинен духтаро 150 сомон да беҳтарин нарх. Марҳамат омада айпеш бинен. Ина баъд бо я модели дигаш. این مدلم عجایبای ایپش از اینم چند تا رسویدکایه 5 تا رسویدکا داشته در حقیقت هم ماتریالش خوش رو ایش 200 سومونه размери 60 дора то 60 та размер буде і сабука кане духтаро мана пеш сабоҳат биён ҳатман бо тамошо кунен бороша. Хулас бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. тамошобинони азиз, касоне да ки распродажа дар корай ин амиҷа да распродажаҳои бисёр доранд. 100 сомона кирта доранд, 150 сомона доранд. шумо нависен шуна ина иҷада бо абайҳо ҳастай. Ина чизе мегирен 150 сомон. фасони бадан хушрӯан. Ина дувои корам арзон кардена? ёрам арзон кардем. Ина дувои коршам арзон кардан. Кадомеша ки мегирен ина марҳамат сабоҳат да нависен. аз ами 100 сомон сар карда куртои фасона метавонен ки харидорӣ кунен. Мана ҳам оптови доранд, ҳам дона.